Амада салом алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали Эсем Шарипов ва бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Мувофиқи графикаи канал имрӯз бояд ки видео аз рубрикаи криминалии расследованияҳо барояд. Лекин хай канали хидмона ку. Имрӯз ҷамъбастӣ мешавад. яъне ки чӣ ҷамъбастӣ? аз лавозимотҳои динӣ сар карда ба дороҳои гиёҳӣ бо плюс услугоҳои массаж, фитобочка бо як қопчаи дига услугоҳо хизматрасониҳо доранд. рақамашон дар болои экран истифода барем. Видеои итҳог меган ку ҷамъбасти ҳафта, ҷамъбасти моҳ, ҷамъбасти сол ё ки ҷамъбасти ягон кор. Дар ин видео ҷамъбасти баъзе корҳоро ва оғози баъзе корҳоро гап мезанем. Ба мисли ки рӯзи дониш 1 сентябр дар канали ма курс бо номи фани аср баромад. Рӯзи дониш 1 сентябр курс баромад. Совпадение? Совпадение, не думаю. Мақсад ки дар бораи ҳамаи гап мезанем. Яъне ки имрӯз гап мезанем дар бораи чӣ? Бо Рамазон чӣ гап шид? Яъне ки корои мо ҷамъбаст шид, албатта ки дар бораи мушкилиҳо не ҷамъбасти ҳамин гапҳоро мефаҳмонам. Касое ки дар эфир буданд, мақсад дидаген ҳамун гапҳои эфира, ҳамун чизое ки дар ҳамҷо задем, мақсад ҷамъбастӣ карда дар ин видео то ки ҳамада фаҳмо шава ва хиди Рамазондам дина шаб навистагӣ буд. Ман дар ҳамҷо гуфтам ки охирон бор номи ту дар канали ма звучит мекунад, дига ба ҳамин тамом ҳоло переписка ҳамин момента нишонтон метиҳам. Хоб, мақсад ки мефаҳмонам шумо дар чӣ гап шуда, чӣ кор шид, чӣ гуна ҷамъбастид, ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки мақсад ягон одамое ки бо надида бошанд, бо мепурсанд ки братан чӣ шид, мақсад дар бораш видео кардан накардан. Ин масъаларо гап мезанем. Дар бораи лангули чӣ гап шид, чӣ хел биромад дар эфир, рақс карда биромад, и чӣ кор мешавад нисбат ба ин ва дар бораи хиди ана ҳамин фани аср курс, яъне ки маълумоти пурра чӣ кор кардан дар кора, чӣ хеле, чӣ ба чӣ кор, чӣ хел барои чӣ, чӣ гапу чӣ кора. Чӣ хеле калакай майдам дар хиди презентатсияам саволҳо бозам пайдо шидан ва ҳаракат мекунам ки ҳоло ҳам оддӣ карда фаҳмонам. Ва бале бардор, агар мушоҳида карда бошед, ман аввал ҳоло ҳам кӯчагӣ гап мезанам, лекин аввал ҳамин масъалаи кӯчагӣ гап зан хеле ҳам оддии бад буд ва оҳиста оҳиста ҳаракат кардам ки кӯчагӣ боша, оно калимаҳо адабӣ боша, лекин ҳамин корои мо бардоро бефоида неста. Барои он хотире ки чанд қадаре ки сухани ту адабӣ 100% шава, ҳамон қадар ба аудитория душворфаҳм мешавад. Ин реалияи бародаро. барои ҳам хотири вақтое ки ман кӯчагӣ гап мезанам, мушкилӣ наковен дар гуфтаҳо, мақсад бира адабӣ гап зан. Блогер набояд мисли баррандаи телевизион гап зана. Блогер бояд ҳамин гунае гап зана ки аудитория фаҳмаш. ҳадафи мо чие? Гуфтаҳои моро нуқта ба нуқта фаҳманд. агар ки нафаҳманд зебогии ӯ сухангӯӣ, ман чӣ дар кор дорам? Ман вақте ки маро нафаҳманд, ман метавонам ҷумлаҳои гап занам ҳамихе мисли профессори университет боре ки круто звучит кунад, бигӯянд о ана неки ба зеб гап задестае. Номада дар корае ки шумо фаҳмед ман чӣ гуфтаистам. Пеш аз оғоз кардани барнома бародаро ба шумо хотиррасон мекунам, ширкати Парвоз Авиара ки ин бародар билетҳои ҳавопаймо дорад ба тамоми ҷаҳон ва ҳамчунин метавонад ки шуморо кӯмак кунад барои гузаштани сарҳад. Ва чӣ хеле ки меган шунидан кай бувад монанди дидан, биёен ки тамошо мекунем реали кори бародара бо муштариёш. Салом алейкум бародаро. Ай Москва кай билет гирифти Фариди? Дар ҳақиқатанам дар як муддати хеле ҳам кӯтоҳ Одаморо гирифтем аэропорт. Соати не акра рафтем дар ин шаҳр гирифтем. рафта меоянд, мақсад дига хе корошон чӣ гуна буд меша. Биёин тамошо мекунем кароч. Сафаро чӣ хел буд? Ай ки гирифти билета? Заробидино? Парвоз авиа. Чӣ хел буда як хай? 100% замони як рӯз да гуфтаи барам гранит сара 100% мегзаронам мегардонам. аз дастон гирифта билетон мегиред бародар, баъдан бо шумо хитондин далша чӣ хел мегзаранд, чӣ хел мераванд ҳамаша. Вобшим истифода барем. Парвоз авиа париди. Нешагон кас мара ба як айфони як Lexus бигира. Аюда мерам я зани резини мегирам. Шӯхӣ нест, и серьёзния. хоб, оғоз мекунем аввал аз анҷом, яъне ки оғоз мекунем аз анҷом. Кореро ки мо анҷомаш бахшидем, кори бо Рамазон. ҷамъбастӣ штобе ки дига дар ин бора савол нашава, ин темаро погиза маҳкам кунем. Коротка мефаҳмонам чӣ гап буд дар бораи Рамазон. Рамазони шахсе буд ки нисбат ба ма хеле пеш, имрӯз ба пага як сол мешава, гапҳои гуфтагӣ буд ки асос надоштанд ва ман то ҳамин рӯза мебаромадам мегуфтам е бача бибуро ҳамин гапҳоро асосша бугӯ, ё ин ки бибуро радаш кун, чунки байни мардум дар мақсад иғво андохтан беасос безебай. Бисёр одамое ҳастанд ки мақсад бовар мекунанд ба гапҳои ту ва то ҳамин қадар вақте ҳамин кор кашид омад. охирон видеомда ман дар бораи Рамазон видео кардам ва гуфтам ки дар ҳамун ҷо мақсад я записша ёфтам ки Рамазон гуфтагие ки ҳо мебароя бахшиш мепурса, лекин охи бой нага
агар бубура бахшам пирса всё равно бо ма далши гӯё ки ира издиватса мекардам аз ҳамин хотир хай намедона гуфта баъд мондам ҳаму записша дар видео ҳозирам порчаи видеора нишон метавонам ва магар аз ин совети беҳтар дар шумо мешавад ки ҳоло то ҳамин қадар вақта падар модар ягон каси дигатон ягон одами наздиктон атрофиётон гуфтагӣ буд ҳамин гуна насиҳатҳоро ки э одам гуфтори шумо дарди сари шумо мешава ҳамун одам аз гуфтори шумо истифода мебарад ки шумо дар ҷавоб гуфтаҳои ӯро ҷавоб дода наметонед майли мушкилӣ ёфтан ба гуфтаҳош ҷавоб дода наметонед ав одам плюс гуфтаҳои шуморо дар сари хитон мезанад оё ҳамин гуна насиҳатҳоро ягон кас кардагиатон агар ки ма действительно нияти бад дошта бошам кори бад дошта бошам ин намуд насиҳатҳо дар шумо намекунам барои одам шидантон андеша зи гуфтори забон бояд кард ҳар як чизе ки мегӯй фикр кун танҳо сухани рост баён бояд кард дар сухани рост айб ёфтан душворай аз ҳарфи дурӯғ суди ту танҳо гунаҳ аст гунаҳе ки ҳам дар охиратата гунаҳгор мешавад дурӯғгӯ мешавад ҳам ҳамуне ки матрахта мекаша мезанам бо айби ту мешавад он чизи ҳақиқат ҳаст аён бояд кард гапҳое ки мезанен ҳақиқат нест чихе шумо ӯро метонен аён кунен наметонен ин мешавад туҳмате ки баъдан туҳмати шуморо ма аён мекунам ки шумо киен чӣ гуна туҳматгарен он чизи ҳақиқат аст ҳамуро ма аён мекунам гапат 100% ба худо мегум мебурам амуро майли ина барои туҳмат кардагӣ майли ман бахшиш мепурсам аму ина майли мига барои туҳмат кардагӣ мега туҳмат кардагӣ ман бахшиш мепурсам мебурам мегум хай на ҳами хатои ма буд ман ташлим накардам то ахира ҳамин корро кардам не ки вай бо давом мета корша я тебе отвечаю кай кружок мон дар телеграм каналат бугу вақту соатша хоб яъне ки ман ин гапа гуфтам баъдан интизор шудем ҷавоби рамазона ки дар рамазон дар ҳамин ҷози дар ҳамин прямой эфири мо гуфтагие ки як чанд суханон нисбат ба муллоҳо гуфтӣ хуб намешид биёен ҳамин момента какрас дар ҳамин прямой эфир бисёриҳо нафаҳмида буданд ҳамин момента ман дар иҷа реалне бимонам ки дар ҳамҷа чиро дар назар дошт яъне ки баъде ки ман видео кардам биромадам гуфтам ки бояд бибуроя иқрор шава рамазон чунин видео мекунам салому алайкум мардум як бор дига хай охирон видеои маро дига бидем ки доказат ма кардам ки худаш медона гуноҳи худша ва худшам гуфтагие ки мебуроя ва имрӯз бо гуфтаистае ки аз чанд одамои дига ранги худашвори мунофиқ тавсия гирифтае ки набуроя гӯш кунен яъне ки ана ҳамин момента рамазон гуфта ки хуб намешид мисол хуб нашида гуфтаана ҳамин момента ман хубтар мефаҳмам и ба рамазон дахолат надора яъне ки рамазон чӣ хеле ки мебинен ҳоло ма рамазон гуфтаистам претензияи мо ҳама ҷанбаста мо дига ягон кор надорем бо худаш гуфтагим ва баромади ин видеоро ҳам худаш медона ки ман дина гуфтам ша ки охирон бор ному зувуҷид мекунад дар канали ма ба ҳамин ҷанбаст хуб гӯш мекунем масалан барои шумо барои тамошобинон ки дар инҷа нисбат имена ба муллоҳо чӣ гуфта шудагӣ буд як кружок карди муллоҳои гуфти ку мунофиқ гуфти баъд ҳамин гапа намегуфти гӯш кунем фақат калҷумлоро гӯш кунем салому алайкум мардум як бор дига хай охирон видеои маро дига бидем ки доказат ма кардам ки я худаш медона гуноҳи худша ва худшам гуфтагие ки мебуроя ва имрӯз бо гуфтаистае ки аз чанд одамои дига ранги худашвори мунофиқ тавсия гирифтае ки набуроя гӯш кунен ира ҳамин шарифамои янгатон бас мекарда боша вағвағана мекарда боша бечора комус дохнут мешава гуфтаране ки ман сабиратся намекунам намебурам бахшиш намепурсам охай одам якмиш ки маро туҳмат накардам хуб ту зора мекунӣ мара медонӣ барои чӣ ту маро зора мекунӣ барои ки ман гуфтам бояд бирам да насиҳат бибурам мақсад бояд бирам да мақсад вазиятро безебаед баъд худ телефон часта мекашида бошам муро давомша медонӣ чие ту мара зора мекунӣ штобе бубурои бахши пурсӣ то ки ма беистам ма ранги одам шуморо гуфтаистам дар ҳолате ки ту мисол худ бидонӣ гунаҳгориву набурои иқрор нашавӣ мунофиқи дига чӣ кор мекунӣ ва одаме ки дар ҳамин роҳ туро пайравӣ мекунад ӯ ҳам мунофиқ ҳисобида мешавад ба ҳамин хотир гуфтам ва гапамда то ҳол меистам ман гапма рад намекунам ва баъди не кружоки ма рамазон баромад нависон намедонам чанд пасаш буд ки баромад нависон ки мехоҳад эфир бубурояд дар ин бора гап занам ва дар эфирам ки чӣ хеле ки шумо дидин гуфт ки ҳамун одамое ки мара аввал намонда буданд ҳамун муллое ки гуфти ҳамун қадибо ман абрад назан ва буромадам гап задам ҳамун одам мара тавсия дод абрад нагуфт бубуро қатиш гап за гуфт ҳамун гуфт ки бубуро гап за чӣ хеле ҳаст
яъне ки мақсади аз ҳамун кружоки ман ҳамон буд ки ту ба ҳамин гуфтаи ҳамун нарай бирой. фаҳмидин шумо биромад дар прямой эфир ва дар бораи бахшиш президент гуфтам, яъне ки дар прямой эфир биромад ман гуфтамша ки ҳадаф оне нестае ки ман ким кадом чӣ бошум ки ту мисол пеши ман имена биёй бахшиш президент. Не, ту бахшиш напарс дар претензияҳои ман дар ҳоле ки гунаҳгор набошӣ. ман Рамзан Кадиров нестам. Ассаламу алайкум делалатви шайдон. чӣ Рамазон, чӣ Лангули, чӣ касе ки набоша. бахшиш президент да гап нестай. гапҳои нисбат ба гуфтагии мара доказат кардан накорай. агар доказат кардан натонӣ, пас чӣ кор мекунӣ дига? бахшиш мепурсӣ, намепурсӣ, дар ихтиёри хитай бахшиш президент барои хубии хитай ки ман беистам. ва нисбат ба Рамазон чӣ хеле ки шумо мебинед تهمت کردم انا تو را سخت رسیده چیستا برادرانه گفتی گپا من تو بخش میپرسم انا بگذار همه بدونه همه بینه номаш Рамазон мақсад вуҷуд кардааст ва дар бораи ӯ гап заданам ба ӯ ҳоло як реклама мешавад тарафи плюсовой, на ин ки минусовой барои худаш. но дар бораи Лангули дигар хел мешавад. Несиягон кас мара ба як айфони як Lexus бигира. Айуда мерам я зани резини мегирам. баромад хай имконияташ додам. касе ки намедона бародарам ҳамин видео ба хотири шумо, яъне ки гапҳо ҳама дар прямой эфир гузашт. прямой эфира ссылкаш ҳама паскаст қахати мемонам ё ки охирони видео дар кружок мемонам. клеткада бидорем тамошо кунем ки прямой эфирҳои ма бидорем ҷои прямой эфиро прямой транслясияҳо дар ҳамонҷо ҳастай. тамошо кунен имконияташ додам ки нисбат ба ма гапҳои гуфтагита доказат кун, тасдиқ кун. агар ки тасдиқ дошта бошӣ шарт нестай ту мисол имена гап дар бораи бахшиш пурсидан нестай. лекин натонист ҳамаша бахшиш пурсид ва дар ҳаминҷа мо ва гуфтам ча имконият чам додам ки мисол ягон претензия дига дама дошта бошӣ шам бугу нест претензия всё ҳамаш ҷамъбаст. дар прямой эфир гуфтем ҳамаро ҷамъбаст кардем. саволи дигар дар аз тарафи шумо ба ма оне астае ки тамом дигар гапу кори мо отношенияи мо нисбат ба Рамазон чӣ гуна мешава? душманӣ мешава, дӯстӣ мешава, чӣ мешава? не бародаро, нейтралност. медонед шумо нейтрални чи аст? савол мисол мегирем Рамазон пеш аз ҳамин ҳодисаҳо бо ма чӣ гуна буд? барои ма ки буд? қатъи ма ки буд? просто як блогере ки дар як ҷо корша карда рафтан мегирифт, дуруст? одаме ишид ки мисол проблема кард, проблемаи худша ба калай гирифт, рафт, бо аз пайи кори худаш мешава. яъне ки ҳеҷ вақт мақсад шумо нигоҳ накунед ки мисол далши ман қатъи одамое ки қатъи ма против биромадагиян ман ҷура нашидам, дӯст нашидам. о бародаро, и ягон ҷои бадӣ надорад. барои чӣ хотир? барои он хотире ки ман душманам нестам. мисол нейтрални нигоҳ куненда пеш аз ҳамин муноқишаҳо ҳамин одам чӣ гуна отношение дошт қатъи ман? ҳичи ҳичи. вообще як блогер дига буд кори бори худша мекард, байнда мушкилӣ шид ки отношение мо негатив нишид. а негатива ҳозир ҳоло буд кардем бо мисли пешина. дӯсто, шумо ира ҳеҷ вақт интизор намешавед ки ба мисли мисол Шукрло, Некрӯз, Мирзоёр Гаиров мақсад, Шон МС, Акай Шаҳбоз, дигар Идрис, Зароб, дигар блогерое ки мисол ё ин ки одамое ки шахсое ки шумо мешиносен, ман як чанд нафарша мисол овардам ки шумо мешинохтагиен. мисол ҳастан намхе кругимада одамо, мисол аз ҷиҳати блогеро ака гуфтанӣ буда. мо қатъи и одамое ки муноқиша кардагем мисли и одамо намешавем мо ҳеҷ вақт. яъне ки шумо намешава моментое бинем ки мо бишинем дар як ҷо бирем совместно видео кунем туда-сюда. не. барои чӣ? барои чӣ? чӣ бояд ки ман хеле кора кунам? барои чӣ мара маҷбур мекунад? то ошто ки мо ҷанг кардем, мара қадар дашном ҳақорату қадар гапҳои пас гуфтан, баъди ҳамин сабабшт ки ман ҷурашам? не албатта, и гап чапана, и гап гуноша ба калай гирифт, бахшиша пурсид рафт, корш надорум ма дига, аю ягон талаб надорум. ай пай кор бори худ шава. но штобе ки қатъи ман ихе шава, и кор номумкин аст. ҳамин гунаам нисбат ба Лангулиам. мегзарем ба Лангули. Лангули чӣ кор мешава? баъдан гап мезанем дар бораи худи курс. дар инҷа бо Рамазон ҷамъбаст. Рамазон айпаи корбори худша савет додумта дар бораи контентҳо чӣ гуна контент ки корот беҳтарин хубтарин пеш мерава. дар ҳамун вақте ки дар бораи масҷиди паёнбармон видео кардагим, ман дар ҳамун видеои масҷид намондум рекламара, чунки ҳарома қатъи ҳалол омехта кардан туғри намегирад. ту мисол шабкат нависонаги ҳадисҳои паёнбар мемонӣ мегӯӣ наи фарҷ софтаеса телеграм бидорен тамошо кунен. дуруст нест ҳамин зеб намета ва ҳамун пайраве ки мисол тура нигоҳ мекунам меяд ки значит ки ира мо гӯш мекунем мақсад аз рӯи дин гап мезана, значит ҳамин ҳаракатҳое ки ҳамин мекунад значит туғрия мо ҳам значит ҳамин кора кунем мешава. яъне ки мулло мисол риш мондаи мора насиҳат кардесай мега телеграм бидурен фарча бинен, значит дуруст будай мега и гумроҳкунӣ ҳисоб мешава.
نکنم این چیزا. خوب نیست ولی یارو ما اصلاح میکنیم ان شاء الله اصلاح کردیم در جای دیگه نمیمونیم خیلی چیزا نغمه میکنیم خیلی. خب این حدیثا را مثال نقل که روایت ها را حکایه‌های دینی هسته نصیحتی این ایده میتونم این ایده حکایت های تربیوی دینی هسته که مثال به خاطر مثلا در اساس حدیث نو در اساس مثلا برای تربیت آمادگی های این خیلی چیزا را بله میتونی همون را تدجه میتونی که اپراتور داری کامera داری میتونی که صحنه چکنی. بله انا بین تماشا را چم از اونی که میبروی میگه که پاد بروماده دختر در کجا رقص کرده سای از این ده از او قدر خیده تو برو همون صحنه‌چو را ویدیو کن تربیوی میلیون بار خوبه چند قدر دیگه مردم رحمت چیزت میکنن. هدف ما برای بدین هدف ما برای اصلاحی شما ثابتایی که ما با تو گفتم در پریمو افیر ایران به طرف خوبی خود بود که خیلی میبینی این خیلی ثابتای خوب در داخل کورس هایی که آدما میدروین دسترس میکنن در یک کورس کلان مطرح در پریمو افیر گفتم تا. خب در همینجا جنباز میشه و رمضان از پای کار بار خودش دلشی آغاز میکنیم از لنگولی. ما کو برادرو اخسر بچای اسم شریف برادر عزیز بعضا مسئله های هسته که باید که پس اکران حلش کنیم. ما اخسر بچای اسم شریف من مردکم ترسی که سترینگا بفوشیوه بعد بروی رقص اگر نیپراوی نباش بگو که بابا لنگاوی نیپراوی نایی من مردکم اخسر بچای اسم شریف شعور شیدک کم نشید فسفسیت آلو بپرد بسوز پشموی کسی. درباره لنگولی подробнитар ما روز سه شنبه انتی در جولای اینکه پگا گپ میزنم لیکن در اینجا کوتاهش میگم تو یک وقت انا درآمده طرق از درآمد در بین همون پریمو افیر و چه خیلی که شما میدونید ما در اول پریمو افیر پراویل موندم برای رمضان گفتم که یک چند پراویل میمونیم رنگ آدم شود تحقیر نمیکنیم نما نت این یک مومنت دوم مومنت وقتی که ما گپ میزنم ما گپ زنم گوش کن وقتی که تو گپ میزنی من میمونم که تو گپ زنی گوش میکنم وقتی که من سوال دادم تو جواب میدی وقتی که تو سوال دادی من جواب میدم لنگولی میدروه همه خیلی هایتاس کرده است ما شتگی صاحب کانال در همجا درآمده با آدمای پسترانی سلام علیک کرده است آخرون قدیما ایش یک طرف بیست مثلا این نشون میده که آدم هیچ پرزنواد نکردن همین کورا کرده است ولی بس که تو درآمده سلام علیکم خوب گوش کن گپت بتیان گپ زد موندنی بدم شایم پراویل ایراکی رمضان گفتم دیگر یک دیگر را نمیبریم یک دیگر را تاخیر نمیکنیم سوال دادم جواب میدی سوال دادی جواب میدم همین را گفتنی باید بگم شه گپ خای ببرورش پراویل را ببرورش پراویل ما را کی زدگی باشه ما را دواج زدگیم برورینشه ببرورش پراویل را زدگی برورش پراویل را زدگی باشه برورش پراویل را زدگی باشه و تا حال میگم برو افیر چه خیلی که رمضان ختیمو گپ زدیم همون خبرو گپ زد چی بنه این درخواستی تو بود کو در ویدیو گفتی که مرا به تحقیر دعوت کن پریمو افیر من میبرم مطرح به تحقیر از هفته پیشینه در همه ویدیویی که من درباره رمضان گفتم در همونجا من رمضان نام خودش نگرفتم لیکن ترا نام خودت گرفتم موافق طلبات تو یک هفته نبرآمدی کو یعنی که به تحقیر به یگانچی انتظار چیدم نه جواب نه هیچی برآمدی ایوب دا جواب دادی برآمدی قطعی ایوب کش کردی نو ماده یگانچی ادریج روزی که ما قطعی رمضان پریمو افیر دارم در گوری سشتگی قطعی رمضان برآمده بعداً کامنتر تا نشون دادن ما در وقتی صحبت کردن همه کامنتر رو نخوندی سبدم در مثل کیم کدام چیز آوری در کامنتر زورای ما را بروریم ما قطعی رمضان برآمده صحبت کردگیم چه خیلی که رمضان در من نویسون که تیاره برای پریمو افیر صحبت کردن من از نشد کردم برآمدیم صحبت کردیم ترام همین خیلی مرحمت گفتی که دعوت کنم دعوتت کردم از اون طرف جواب شبگو برایم صحبت کنیم چه وقتی که من قطعی آدم دیگه صحبت دارم در اومدنی در همون وقتم بله ما همیشه گفتگیم دو با یک هم اگر صحبت کردنی میشیدیم چه خیلی که رمضان گفت که اول ای بدرویا با ما جواب میتیم من در فرق نداشت من صحبت میکردم لیکن تو گوش کن اول چه خیلی تو میدروی پیشی افیری ما تو مرا گوش نمیکنی خای ببرورش تو پراویل زدگی ما ترا دوجد زدگی در کجا توری میگیری افیر برای صحبت کردن میداره افیر فرقتش از ویدیو در چیه که در ویدیوها وقتی که من سوال میتیم تو جواب نمیتی من وقتی که تو سوال میتیم تو دیگه چی میگویی
эфир барои ҳамин ки ман тара савол додам ҷавоб будӣ. вақте ки ман тара дар эфир саволам будам ҷавоб надӣ, чӣ кор мекунам ман тара дар эфир? далши миён шикаста рафтан мегирам. несиягон кас мара ба як айфони як лексус бигира. Аюда мерам я зани резини мегирам. дар бораи чӣ хеле ки гуфтем отдельно гап мезанем баъд рӯзи сешанбе пага. хоб акнун гап мезанем дар бораи проект. дар бораи проект ва ҳамчунин ма нишон метем ҳоло шуморо тавассути камера. бале камтар непрофессионал метова, лекин ман ира скрин карда наметавонам барои он хотире ки закрити канал. аллакай канал муштарӣ доранд, ман агар мақсадира кушом кушоданаш, хайхтон мефаҳмед, на он қадар хуб мешава. барои ҳам хотир чӣ хеле ки шумо мебинед, на аллакай муштарӣ дораи канал. гап мезанем дар бораи худи курс. чӣ гап шид? чӣ хеле ки ман шуморо гуфтагӣ будам як чанд қадар пеш ки ма одновременно як проекти дигарро тайёр кардистам. аз ҳамин хотир мешава вақтое ки видеоҳои оддии канал пропустид мешаванд. каме байнода ягонта пропустид мешава. бетоқат нашен. яъне ки шумо тасаввур кунед ки ман одновременно чӣ намуд объёми кора кардагим ки ҳам шумо да видео бировардагим ҳами проекта. и проекти кам нест бародаро. ман ҳоло шумо да нишон метам ҳамаира чӣ гуна кор кардагим. агар шумо ҳамаи объёми кора бинед ки ман параллелна бо видео бароварданам бо даиҷа кардагиам. мақсад дар канали ма думоҳа барномаи канал мешава ки мисол ман дар ин курс ҷо кардагиам мувофиқи объёми корш хати бигирем. агар ба канали лангули бигирем ин қадар коре ки ман кардагиам, агар дар муқоисаи меҳнат карданаш муқоиса кунем, лангули ин қадар меҳнат албатта ки ин кора карда наметавона. ва агар ки аз ҷиҳати меҳнаташ агар бигирем, да мисол қувваи меҳнатиш агар бигирем, лангули 1 сол видео мекуна ин қадар қувваи меҳнати да. акнун оғоз мекунем худи маълумот дар бораи фаҳмонданаш ки чӣ гунае, чӣ хел, чӣ курсае. барои чӣ хотир? барои он хотире ки аллакай ман мушоҳида кардам ҳаст одамое ки бо саволҳои нопурра доранд. яъне ки бародаро, вақте ки шумо ба нами видеоро тамошо карден, шумо дар поён диден ссилкара, дуруст? ҳоло мо мегзарем ба ҳамин видео. шумо инаи хел мебинен ссилкара, дуруст? ина гузаштан ба курс ба ин ссилка пахш кунед. вақте ки шумо ссилкара пахш мекунед, шуморо мекушоя телеграм кушода мешавад. ва дар инҷа чӣ фаҳмонда шудагиае? дӯсто илтимос хоне чизе ки дар инҷо навишта шудагиаст, илтимос барои чӣ хотир? барои он хотире ки одамо як бораи наи поён меянд, масалан ватсапа мегиранд, мада менависанд ё ки чатда менависанд ва мепурсанд ки курс чӣ хелия, пакетош чӣ хелия, чӣ хел. ана самом деле ҳамаи дар инҷа фаҳмонда шудагиае, ҳамаш подробно покза фаҳмонда шудагиае. хуб, оғоз мекунем. вақте ки шумо ба ссилка мегзарен, шуморо инами канал мепартояд. инами канал дар инҷа курс нест, дар инҷа як бигем таваққуфгоҳай барои фаҳмонидан ки чӣ гапай, чӣ бояд кард, курс чӣ хелияй, чӣ хел мегзарад. якум коре ки мефаҳмонам, албатта ки наи видеоай, но видео ба хотири дароз буданаш мумкин аст ки шумо нафаҳмида бошед, маълумоти душвор бошад. баъдан дар инҷа кӯтоҳ кардагим, нигоҳ кунед. шиносоӣ бо пакетҳо, диққат, инро ҳатман тамошо кун. барои чӣ хотир? барои он хотире ки дар инҷа фаҳмондагиа, нигоҳ кунед. курси мо иборат мешавад аз 3 пакет: старт, блогер ва фул пакет. яъне ки мефаҳмонам ки курс чанд пакет дорад, пакетҳо худшон чияй. ира агар ҳамин видеоро тамошо кунед, ту мефаҳмӣ ки кадом пакет ба ту дар кора. лекин раз ки шумо дар инҷаен, аллакай ман худам оддӣ карда бо як бор дига мефаҳмонам. яъне ки пакетҳо ин чӣ? курс бо доран бо дурушта пакетҳо ин дараҷа, яъне ки урвин меган ку урвини оддӣ карда, душвор карда рафтан мегирам. чӣ хел ки шумо мебинед, дар инҷа старт, блогер, фул пакет, ҳамин хел. ва мувофиқи ҳамино сохта шудаги отдельни каналҳо. вақте ки шумо мисол мегирем дастрасӣ ба пакети старт карден, пакети старт дар шумо ира тамошо карден, фаҳмидем ки мисол мегирем старт дар шумо дар кора, ё ин ки блогер, ё ин ки фул, без разница. ҳоло ман ҳамаша мефаҳмонам ки фарқиятшон чиye. мисол шумо тамошо карден, фаҳмидем ки дар шумо старт дар кора. дур омаден, ина корт барои пардохт кардан ва рақами ватсап барои чек роӣ кардан. баъди чеки ки шумо роӣ карден, ман шумо да ссилка метам, ссилкаи махсусе ки барои именно шумо сохтагиае. ссилка як ссилкаи общий нест. мисол шумо ссилкаро да дигар кас поделиться карда наметавонед, чунки як бор даромада мешавад ба ӯ. шумо аплата карден, медароян ворид мешавен дохили инаи чӣ хеле ки мебинен папка, яъне ки махсус канал, махсус урокҳо қатӣ дорад бо номи старт. чӣ гоп мешавад? вақте ки шумо старта карден, дохили пакет мешин ва дар дохили пакет саволае ки дарсҳо чӣ гуна мегзарад.
як шнависондаи ки тестияи дигараш обучаиш роли ягон бор тамошо кардагиен то есть ки теория ва практика теоретически ма мефаҳмонам ва практически нишон метиҳам. Мисол дарси якумо дар пакети старт дарси як оғоз сохтани канал теория ва плюс практика яъне ки ба гуфтан ман шуморо мефаҳмонам ки канал чия чӣ хел сохтан дигараш бо нишон метам дар практика ки чӣ хел месозанд. Барои мисол нигоҳ кунем сохта бутонӣ ту мавзӯъ интихоб карда бутонӣ ту суҳбат карда бутонӣ видеоро ва нигоҳ кунем дар инҷа практика баъди мешава практикаш меёвем медуроем қитиями каналтон чӣ хеле ки шумо дар болои экранатон дидестин айни замон яъне ки фаҳмидем принсипи дарсҳо чӣ гуна нишон метам ҷоеро ки гуфтан қади гап зан қади нишон дар кораи гап мезанам ҷоеро ки практика қади нишон дар кора нишон метам ҳамин хел мерем мо мисол дар пакети ҳоло мо дар пакети стартем фақат дарси дем интихоби ном чӣ хел интихоб карда мешавад бар чӣ хубӣ дора барои чи ҳамаи пура фаҳмондагӣ меоем мисол например дарси дар як видео ду дарс ҳам мешава 6-7 подписчик картинка ва ном чӣ хел интихоб кунем картинкаро чӣ хел номи видеоро монем то ки диққатҷалбкунанда шава мисол дарси махсус дарс аз камера тарс аз камера ва чӣ хел барнома кардан яъне ки одамое ки нав баромад мекунанд нав блогер мешаванд мушкили асосишон он ҳастае ки аз камера метарсанд аз баромад кардан метарсанд аз суҳбат кардан метарсанд дар ҷои ёддагӣ чӣ хел карда мешавад дар ин наиҷа нигоҳ мекунем практика дарси д омодасозии свет ва ҷои наворгирӣ практика дарси се тарзи суҳбат кардан ва барномасозӣ мисол мегирем ин барномаро тамошо кунем яъне ки маълум шуд ки аз ҷиҳати оборудование аз ҷиҳати техника ҳамаи чизи мо 100%. Дар инҷа навишта шудагӣ садо бо микрофони телефон диктафон телефон яъне ки камера ба тавассути телефон барои чӣ хотири хеле нависта шудагӣ дар пакети старт ҳамин хел расчёт гирифтагӣ пакети старт ки барои чӣ хотир старт барои чӣ хотир арзон барои чӣ хотир осон яъне ки расчёт гирифтагӣ барои одамое ки умуман ҳичира намефаҳманд яъне ки мо бинем ки аввал сар мекунем аз худи канала сохтан яъне ки одами ҳамин қадар навичокае ки ҳатто канал надора курса мегира уже ҳамаша худаш мекуна аз канал сохтан то видео кардан то блогер шуданаша ҳамаша далчи гӯш кунед ва ҳамаи ҳамин корро мо дар пакети старт тавассути телефон мекунем сёмкаша записша монтажша ҳама корро ма тавассути телефон нишон метем чӣ хеле ки мебинед ин барнома тавассути телефон шудагӣ ки дар курс ман ҳамаро мефаҳмонам плюс барнома мекунем дар худи курс бо ҳамроҳи шумо мебинед ки чӣ гуна суҳбат карда мешавад чӣ гуна тема чӣ хел гирифта мешавад гап чӣ хел ёфта мешавад гап чӣ хел тайёр карда мешавад ва ҳамаи бурда баъдан дар телефон чӣ хел монтаж карда мешавад ки видеое ки тавассути телефон изначально худаш сабт шудагӣ буд ҷои истодан на нигоҳ кунед шумо дест камера хати телефон хати як камераш баъд дар савол ба миён меояд ки خواهی بعدی خیلی سر نیو کردی کادر همه جزیر میشه و монтаж баъдтар чанд бор шудагӣ буд ба кадом блогерҳо мегӯянд фикротуно бинависен ё ки комментария бинависен яъне ки пакети старт мегира одамеро ки ҳичира намедонист то ба ҳам дараҷаеро мерасонад шакира шумо дестен шумо урока монтаж қисми се ҷанбаст яъне ки бо ҳамаи гапҳои гуфтагимона бо монтаж кардан нишон дадагем ҳамаам ба телефон мешавад ва баъди оғоз мешава пакети блогер так пакети блогер чия яъне ки пакети блогер расчитва шудагӣ барои ҳамун шахсое ки аллакай масалан дар ин пакети старт мо нишон додем канала чӣ хел сохтан дар кора ҳам камера чӣ хел мондан дар кора ба телефонам сёмка карда мешава переживат барои камера надоштанатон накунен гуфтагӣ ай одам уже ин моментора медонад ки мисол ба телефонам сёмка карда мешава каналам сохта мешава ин моментора аллакай медонад ида маълумот бо зиёдтар дар кора марҳамат пакети блогера мегирад ва савол дар инҷа ки ин одамам намедонад ин одамам нолавой дора канали нолавой дора пакети блогера нагира пакети блогер барои намешава ки ҳоло иам канал надора мисли стартёр вори мисли старт вори мешава пакети блогера бигирӣ яъне ки барои чӣ барои он хотире ки пакети блогер уровень дараҷаш баландтарай лекин дараҷаи поёнтарам дора нигоҳ кунед чӣ хел пакети блогер вақте ки мо мегзарем мехонем болои болоша чӣ навишта шудагӣ гӯш кунед хуш омадед ба пакети блогер дар ин ҷо ту ду пакет дорӣ ҳам старт ва ҳам блогер якум оғоз мешавад старт пакети блогер дар поён яъне ки диден ҳар як зина вақте ки боло мерай зинаи поёнгира дора яъне ки дараҷаи боло уровени боло мерава уровень поёнгира дора яъне ки пакети старт ҳам арзонтар ҳам осонтарай лекин пакети бологира надора а пакети бологӣ бале қиматтару маълумоти зиёдтар дора лекин пакети поёнгирам дора фаҳмидин пакети старт дар ин ҷа буд мешава мисол чандта дарс дора нигоҳ кунед 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
11 12 13 14 15 16 16 дарс дора пакети старт. Пакети блогер аллакай 16 дарси старта дора плюс аз ин ҷо нигоҳ кунед. Дар ин ҷо пакети старт тамом шуд ва пакети блогер оғоз мешавад. 16 дарси старта уже и пакет дора плюс 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 37. яъне ки умумӣ пакети старти мо 16 дарс дошт, а пакети блогер уже 30 чанд гуфтам. записҳои видеои мо бародаро шумо дар YouTube ҳамчун Full HD мебинедшон, лекин запис мешавад ҳамчун 4K. барои хотир памяти стар пур мешавад. барои чӣ хотир 4K сабт мешавад? агар ки всё равно ма рендериш кунам Full HD, ин маълумото дар курсе албатта. хоб 37 гуфтем, пакети блогер 37 дарс дора. яъне ки одаме ки нав оғоз кардагия гуфтем тавассути телефон монтаж мекуна, тавассути телефон ҳама короша мекуна, бояд ки пакети старта бигира. савол мешава ки пакети блогер даво намешава? мешава, барои хотире ки пакети блогер пакети поёнгирам хурдагия уже пакети стартам аллакай дора. бо маълумотои зиёдӣ чӣ гуна фарқияташ дар чия? чӣ хеле ки гуфтам, мо ҳама корро дар пакети старт тавассути телефон мекунем. дар пакети блогер ва болоё тавассути компютер, техникаи бо серьёзниву профессионалитар. яъне ки монтажои мо дар пакети старт тавассути телефон буд, а дар пакети блогер аллакай тавассути компютер мешава. дар инҷа ҳатто ҳастай дарси фотошоп барои картинка кардан, инаё дар пакети блогера. ва ҳамчунин бо ҳастай бо дар инҷа бо дар палитаи маълумот нигоҳ кунем. мисол мехонем дарси 5-6 чӣ блогер нобуд мекунам, чӣ хел кунем ки дигаро хай на шумо метавонем бихонем. мусор ё ин ки хайп худаш чие? мефаҳмӣ чӣ кор кардан дар кора, оё мақсад хубай бадай, чӣ гуна кор кардан дар кор. пакети блогер дар тарзи дурусти кадр, яъне ки кадра чӣ хел мондан дар кор, чӣ гуна кадр правила монда мешавад, чӣ гуна свет дуруст монда мешавад. яъне ки ту чӣ гуна одаме ҳастӣ, навичоки нав сар кардагӣ, канал дорӣ надорӣ, кадом пакетиро ки мегирӣ фарқ надорад, ту метавонӣ любой пакета бигирӣ. фарқияташ дар чие? фарқияташ дар бой будани маълумотош ва дар дараҷаи нархш. естественно ки маълумотош бой шидан мегира, нархшам тағйир ёфтан мегира. яъне ки пакетҳои поёнгӣ естественно 16 дарс старт дора, естественно ки пакети поёнгӣ арзонай. и 37 дарс дора пакети блогер. анака бо дар ҷамо дорем пакети фул, яъне ки фул чӣ кор мекуна? анака мегзарем ба фул. дар фул 37 тара ҳисоб мекунем аллакай 37 дарсе ки будак дар пакети старту блогер уже дар фул ҳаст. чӣ ки шумо медонед пакетҳои бологӣ, уровниҳои бологӣ поёнгиноро доранд. пакети старт фула, старт блогер аллакай фул дора, яъне ки 37 дарс плюс сар мешавад. 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 49 та 49 дарс общий дар пакети фул 49 дарса ки пакети фул ҷамъбасти ҳама пакетҳоай. плюс бо маълумотҳое ҳастае ки дар ин пакетҳо нест, на дар старт, на дар блогер. яъне ки пакетҳои бологӣ маълумотҳои пакетҳои поёнгиро дора, пакетҳои поёнгӣ бологиёро надора. фаҳмидед нака? ва ту ба мувофиқи талаботи худат ва мувофиқи зуррасии худат метавонӣ ки бигирӣ дилхоҳ пакетҳоро. ва кстати барои дастрасӣ ссилка якум комментария закрепить шудагия, метавонед бидурен ҳамҷо ҳастай. ман ҳоло бо шуморо мефаҳмонам куҷо меоян. чӣ хеле ки гуфтам дар инҷа ба ссилка гузаштем, на дар аввал гуфтам ба ссилка гузаштем меоян неҷа, дар инҷа шинос мешен, баъдан мегзарем ба курс. хоб ҳоло ма мефаҳмонам ира дар бораш. хоб пакети фул барои ки дар корае, барои чӣ дар корае? фарқ надора. яъне ки одамо мепурсанд ки ман мисол нав сар кардагим, ё ки ман канал надорам, ё ин ки ман ба телефон мекунам, кадомша бигирам? фарқ надора. яъне ки фаҳмидест ки пакети фул 49 та гуфтам, 49 та дарс дора ки ҳамаи уора дора. беҳтару хубтараш пакети фулай барои ҳама. беҳтару хубтараш. но одаме ҳастае ки имкони пакети фула гирифтан надора. марҳамат пакети старта бигир. ё ин ки одаме ҳастае ки ин қадар маълумоти зиёд ба мисли фул дар кор несташа. блогерай, аллакай блогерай мисол дора 5-6 ҳазор подписчик дора, но риск кардагия бечора намедонад чӣ кор кунам. чизи маълуме ки чизи нито кардааст, дар ҷо часпидагия истодагия. пакети блогера мегирад. умуман дар умум тавсия метавонам пакети фула.
естественно пакети фул хай аз дигародам қиматтарам боша, но барои худи шумо барои ки дар инҷа ҳамаш ҳаст, маълумот ҳамаш ҳаст. И мувофиқи маълумот агар бигирем қимат нест, барои чӣ хотир ки фаҳмидасен 49 дарс ки дилхоҳ саволое ки дар бораи блогерӣ умуман дар любой дараҷаи ҳаёти шумо мешавад, дар инҷа дарёфт карда метавонем. Чунки дар инҷа маълумотҳои ҷамъ шудагие ки одами ёра ҳамаша сохтагие ки аз соли 2017 ин ҷониб таҷрибаи блогерӣ дорад. ва анам қадар чиро ма ҷамъ карда дар сар дар инҷа дар шумо рӯи видео овардагим. Курс ба худ як чӣ хеле бугум шумо мисол ягон чиро барои ёд гирифтан мегирен як китоба мехонен, дуруст? Курсам ба мисли ҳамиай. Фақат видео китобай. Ҳастай навоз ҳоло аудио книга. Китобое ки ҳастай текстовой мегирен мехонен, бо китобое ҳастай ки гӯш мекунен. Ай курс китобое ҳастай ки ҳам мехонен, ҳам гӯш мекунен, ҳам мебиненша. Яъне ки видео китоб. Курс инам қад чизай, фаҳмидед? Ака дар инҷа чие мондагиай? Дар инҷа чизое ки дар рӯ пакетҳои дигар неста, и чиай? Тавсияву советҳои дигар блогеро оғоз мешава аз ҳамино. Нигоҳ кунен. Тавсияи Шаҳбоз Шарипов шонемсӣ, тавсияи Шукрлои Қудрат, канали Паҳлавон Тиҷӣ, тавсияи Майдон Тиҷӣ, яъне ки Мирзоёр Гаюров ва бисёр каналҳо дорад. Тавсияи Муҳаммад Гаюров, ин бародарам канали варзишӣ ба номи Муҳаммад Гаюров дорад дар YouTube. Ва тавсияи Некрузҷон Маҳмадуллоев, канали Некаш, хеле ки шумо медонед. Ва оғоз мешава дигар дарсое ки дар дигарон нестаи. Мисол мегирем пакети фул. Беғарз аз ин тавсияҳо, албатта ки ино дарс дорад, чихе ки десин шумо, беғарз аз дигар пакетҳо, беғарз аз тавсияҳо, бо ин дарс дорад худаш. Чӣ? Мисол мегирем дилхоҳ дарша. Хоб, пакети фул, совет, пул ва блогер. Хоб, оғоз мекунем ҳамин видеоро. Лекин ино на танҳо ягона роҳҳое ҳастанд ки блогерҳо ба воситаи блогерӣ сум кор мекунанд. Яъне ки мебинем бисёр блогерро, бисёр катукутошона мақсад фикр мекунем ҳама. Яъне ки дар инҷа гуфта мешавад ки чӣ гуна ба ғайр аз монетизатсия, ба ғайр аз дигар чизо роҳҳои дигари пул кор кардан барои блогерҳо. Ина ҳамин хел пакети фул совети панҷум, тарзи баромад кардан. Дин. Яъне ки бо чизое ҳастае ки дополнительно одаме ки итак блогер ҳам ҳастае всё бо. Совети дигаре ки ман мехостам маҳз дар ҳамин пакети фул бугум, бисёр чунин мушкилиҳоро ман дар YouTube имрӯза мебинам дар байни дигар блогерҳо. Челе ки ман дар боло гап задагим, ҳамаи мегарда ба сари видео. Аз сари худи видео. Картинкаи намонен ки диққат ҷалб кунандаю дар асл ба видео тааллуқ надорад. Чунки як картинка, ду картинкатона тамошо. Ва савол дар инҷа ба миён меояд ки барои чӣ хотир ин одамои хеле мекунанд? Картинка ва називаинашон умуман ба видеошон тааллуқ надорад, ба хотири оне ки наметавонанд сгенерировать кунанд номи правилнера. Мисол мегири як барномаи рекламӣ кардани ё ки як хайрия кардани ё ки ягон чиз дигар кардани, ҳамонро ягон чизи даҳшатнок нанависонаш агар тамошош намекунанд, маҷбур мешавад ки хеле дурӯғиш кунанд. Но дар инҷа роҳе ҳастае ки ҳамонро правилна ном бинависӣ, ҳам ҷолиб шава, ҳам тамошош кунанд, ҳам дуруст шава, ҳам та дурӯғгӯ нашавад. Но ин одамо намедонанд ку, ин одамои курса гузаштагӣ нестанд. Мариам хотир маҷбур мешаванд ҳам хел бинависанд ки дар комментария ҳақоратшон мекунанд, боваршон намекунанд ки зарари хеле ҳам баъд дорад ки оҳиста чунин блогера дигар бовар намекунанд. Просто чиз название бона мега падро гуфтеса, дигар чия мега. Фаҳмидед? Ва дар инҷа ма как раз ёд метавонам ки чӣ кор кунӣ, чӣ хел ҳамин хел кор дар ғалтӣ. Ҷоеро ки гуфтан дар корай, гуфтагим чӣ кор кардан дар корай. Ҷоеро ки нишон додан дар корай, нишон дагим чӣ кор кардан дар корай, чӣ гуна мешавад. Ва дар ҳамин ҷа бештар дар бораи як имконият рафтак, дар бораи имконияти пул кор кардан, ман дар ҳамин ҷа гуфтагӣ будам ки барои чӣ хотир ман гуфтам ки блогерҳои метавонанд пул кор кунанд ки хотя бы минимални подписчик боша, мешава 5000, 10000 подписчик ҳам мешава. Ман дар назар надоштам ки ҳамин хел блог и гапҳо ба ҳама дахал дорад. Яъне ки худи курс реферални программа дорад. Барои и гапи кора гуфтам. Мисол мегирем, тра ман метавонам реферални программа бутам, я подписчик дошта бошӣ. Реферални дар ҳамаи хотир сум кор мекунад. Яъне ки чӣ хел реферални программаи сум худи курс чӣ гуна ай матра махсус силка метиҳам. Ту силкара ба касе ки ба силкаи ту ворид шид, ту аз ин кор бонус мегирӣ. Бонус ба реални сум қатӣ 30% даромади худи курса. Мисол ман фурӯхтам курса 30% тра метиҳам аз худи бинандани аз худи ҳамун курс. Фаҳмидӣ ака? Ту мисол як тамошобин дорӣ, метавонӣ ки силкара ба чай холат табди, ба чай холат будурая, ба силкаи ту номи тура бигира, ман тура 30% метиҳам. Лекин барои чӣ хотир ман гуфтам ки хотя бы 500,000 подписчик боша,
баъдан и функсия ба ӯ дода мешавад. Барои чӣ хотир ки охи битонӣ ҳамин кора карда. Бо гуфтаесам ки просто смисл надора одаме ки подписчик надошта боша. Ту подписчик надошта бошӣ кира тавсия метӣ? Барои инаи хотир и программа гуфтагӣ буд ки ҳастай программа ҳастай роҳе ки бо ҳамроҳи ман гуфтагӣ будам тон та видеои презентатсияи ютубам ҳастай ки ҳастай роҳе ки одамое ки 500 000 подписчик доранд метавонанд ки бо ма аз рӯзи аввали гузаштани курс аллакай сум кор кардана оғоз кунанд ва ин кор дар пакети фул ҷойгир карда шудагие гуфтам маълумоташ. И просто як роҳи дига буд, и барои блогерӣ дахолат надора, и просто як имконият буд ки ҳамин кори худамда ман дигароро ҳам хуш мекунам то ин ки дигаро ҳам имконият дошта бошанд. Ва махсус бонус буд барои худи одамое ки дар дохили пакети фул ҳастанд. яъне ки ягон ҷои нофаҳмогиш нестай. Ва саволи дигаре ки дар ҳамин бораҳо шудагия ма дар ҳатто нависондагиам ки хоб ма курса харидам баъд ма дар канал месозем метен чӣ хеле мекунем нафаҳмидам. Курс тра ёд мета ту чӣ хеле блогер шай. Аз ҷумла чӣ гуна канал та месозӣ, чӣ гуна видео мекунӣ, чӣ гуна навор мекунӣ, чӣ гуна камера мекунӣ, чӣ гуна гап мезанӣ. Ҳамаира курс ба ту нишон метиҳад. Ту курса барои ҳамин мехарӣ. Саволи дигар дар чат нависонданд ки дар WhatsApp ҷое ки бояд чекароӣ кунам ва пайваст шавад дар курс. Нависонданд ки акама ҳамин курса вақте ки харидам ба худ қатъимон алоқа дасти ягон мақсад савол бутам ки чихе видео кардан дар кора ҳамира ҷавоб метӣ. Охи бародари азиз вақте ки ту курса харидӣ ту аллакай ҷавоб дар ин саволо дорӣ. Чунки ҳамин саволе ки ҳоло мара додӣ ки чӣ гуна видео кардан дар кора дар курс ҳамияй. Курс ҳамияй бародаро. Дилхоҳ саволе ки шуморо дар сартон меояд дар курси ман ҳаст. Вообще любой саволе ки дар сари шумо ҳам мезана ки роҳи пеши раи шуморо гирифтагия барои блогер шудан дар курс ҳаст. чӣ гуна съёмка кардан, камера надорӣ ба телефон съёмка кардан мешавад намешавад, дар хона чӣ хел съёмка кунӣ, дар бери чӣ хел съёмка кунӣ, ҷои съёмката чӣ хели монӣ, микрофон набошад ба телефон чӣ хел съёмка кунӣ, ба телефон чӣ хел гап занӣ, запис ба телефон чӣ гуна кунӣ, компютер неста ба телефон монтаж карда мешава видео ҳаст, компютер дорӣ ба компютер кунӣ чӣ мешава видео ҳаст, картинка карда наметавонӣ ба фотошоп чӣ хел картинка кунӣ ҳаст видеош, гап зан наметавонӣ ай гап зан метарсӣ аз камера ҳаст видеош, чӣ гуна барнома кунӣ, бояд аз куҷо чӣ хел аз ёд мекунӣ, текста бояд бинависем нанависем, чӣ хел гап занем чӣ хел гап назанем ҳаст дар бораш видео, чӣ хел видеоро сар кунем, аз куҷо шар кунем, чӣ хел кунем ки ҷолиб шавад, чӣ хел кунем ки аудитория то охира биқапем, чӣ хел кунем чӣ ном монем ки видеоморо тамошо кунанд, чӣ хел кунем ки мирғ блогер нашай, чӣ хел кунем ки ранги лангули бой нати охиронда никто нашай. Дилхоҳ любой савол пакети фул 49 тавро гуфтам, любой саволе ки умуман чӣ хеле ки ман гуфтаестам ҳамаи ёра ма хулосабарӣ кардагим дар ҷодаи ана ҳамин қадар кори худам, аз ҳамин қадар таҷрибаи худам ва сокша мағзша ҷафида мондагиам. Шумода дига савол намешавад ки нофаҳмо. бале ҳо ягон чиз метавонед ма пирсен мегумтон, леки баъди оне ки фул пакета шумо гузаштен шумо худтон совет метен дигарора, на ин ки совет мепирсен. Дига ягон чиз намемона ки шумо надониста бошен дар бораи блогерӣ. Ҳамаш хеле ҳам оддӣ ва осон кардаш гияй. Як бор дига мефаҳмонам, яъне ки вақте ки шумо ба ссилка мегзарен, ҳоло дар охирони видео ссилка мебурояд ва ҳамчунин дар комментария закрепит карда шуда гияй. Вақте ки шумо ба ссилка мегзарен, шуморо мепартояд ина ҳамин канал. Ина ҳамин канал, ина ҳоло ин қадар одам дар ин канал ҳастад. Медуроен, мебинен ин видеое ки аллакай биромад дар презентатсияи ютуби буд. Дар инҷа мехонен инаира дӯсто илтимос хонед чизе ки дар инҷо навишта шудааст. Ва навишта шудагие пеш аз дастрасӣ кардан бо пакетҳои курсӣ лутфан ин видеоро тамошо кунед. яъне ки дар инҷа гӯш мекунӣ ҳамун гапҳое ки навози ма дар инҷа гуфтам, ҳамин гапҳои дар бораи курсҳо. Баъдан поён меои ҳар ҳам курсҳо ҳам хеб мондагия ден. Мисол омаде допустим пакети старт дар кор мешавад, дар инҷа нависта шудагия нархи пакети старт ва роҳи аплата кардан ва куҷо чекароӣ кардан. Тамом. ҳамин хел ҳар як пакет ҳамин хел дар тагиш ҳамин хел алоҳида навистагия. Агар ки ягон чиро ки нафаҳмидӣ, бо дар инҷа бо ҳаста чат, дар поёни чат ҳай метавонӣ ба дурои бинависӣ. Лекин ман фикр намекунам ки ягон чи нофаҳмо бо мемонад барои дастрасӣ ба курс баъди инаи видеои ма ва ё ки баъде ки ту ба ин инҷа мегзарӣ. фаҳмидем? яъне ки ба ссилкаи дар комментария буда мегзарӣ, тура ин инҷа мепартояд таваққуфгоҳ, остановка ки ту мебинӣ ки хоб кадом чира аз куҷо чӣ хел бигирем.
тамом биги корта пеш бар. Telegram канали асосии ман бардоро подписаться карданро фаромӯш накунед, чунки як секрет дигара ман мегумтон, бале вақте ки видео презентация дар YouTube баромад 4 соат пешаш ман хабар додум дар Telegram канал ва подписчикои Telegram канал курса имконияти 50% аз суми стандартни хидишхати имконияти гирифтан доштанд. Бале бардоро чунин имкониятҳо бисёр чизое мешавад ки ман дар Telegram канал бачаҳода тавсия метавонам. Барои ҳам хотир Telegram каналда бардоро подписаться бошен. И хубай. Дар болаи экрани шумо аз як тараф ссилкаи Telegram канали хидима, аз як тараф ссилкаи ана ҳамии Telegram-и ки курсае. Ва дар поён видеоҳои пешина тамошо карданашро фаромӯш накунед. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.